соли чанд репер шудед ва кай бахс кардан мехоҳед? 2008 сол якум бор реп хондам. Да ёди тасба фикр реп дихтарак ҷамон. Дунё ганимат ҷамон ки сишом ҳафтум метанад. Имсол 12 сол шуд дар репам ва ҳамин соли охирони репери ман. Пес седам мемонӣ мардмон. Нет. Куя бор седамон? Иду дашидай. Назанем дига. Тя бурда да зада. Беудал бауда шава барноман интерес мешавад. Барани ё задестана хуй. Мишкин бахтӣ. Чиста кунӣ. Хеле нехели беудазани бас. Седа задестана ме ба худо. Дилм дард кирд. Наҷихен дига. Дестана савол фикр кунӣ. Беуда бауда назанем. Кани ҷадидон, кани фараҷон, кани нато, кани мп, кани нави келон. Трепша намемонӣ? Хатя оз фаҳмед. Ман фақат мегӯям то. Эй, хелто текстои хӯма бихом ба худо ман бой метавонам. Я бояд бишин. Айса ранги реп я бад хон. Ман текстои хӯман Кани фараҷон, кани мп, кани нави келон. Я душан акси хам. нестан. Дон. Давом шамбук макам мумкин бишнасӣ. Ку бугу бовар кунам мешнасам. О айта кандам барои ки ты гнилои фақат да фикри хидат, фақат да фикри лои. Эй, барон. Кадом трек чай? Хай. Вау. Не, ман просто презистам ака. Ман читка кадагит фаҳмид барона. Да кашло ки 10 сум дори ака гуфтам гап. Да ҳаёт якум рай барон фоида расид мада. Метоин давомти осум тавгири. меша сума бигирам бо дай сар давомтам. хай давом метен. Шидака. боз бе як савол дига метавонам вақти сумгирӣ дам ам сефа бинам чанд сум дора. Мақсад ман гуфтам мегирим то 50 сум брида метони. да рафтем. има гаранти қади бой метам. Даври дим да трек хеле омадаги ака. Устод ма қатидим, устод ма ҳам. МБ, ай шнапс, устод Мариам Алидон шнапс. Дим бора хезе авлод ма да фоида омеса. Хмо чанд сум да поинт аз рафтар ки? Агар шонам си соз намебуд кентое ки аю кандан баъди кандан намеомадам бахшиш пурсам. Ки бахшиш пурсид? Касое ки кандагӣ будану против ман видео кардагӣ будам. Яъне ралли ка шумо бахшиш пурсид? Нави кемси. Далер 91. Медони нави ка бахшиш пурсиш ман да ёдам надорум. Хай тағат ту мефаҳми ҷои таре короче оправдани қати на. Хоб далер 91. Далер 91 гам. Бахшиш пурсид шахир. Шахирам. Короче буд ҳолат шахирам ма ки короче то что хай бахшиш ту даст дод. Ки ман точно намедонам бахшиш пурсидан шо мақсад ки шахирам омад. То что пеш ма предложение қати омад ну кором то нагро. Мақсад шахирам гуфт ки ман уже короче хай ман да бораи гапам ки мақсад хулосаи гап агар ки ман одами созам одамое ки ман кандан намехостам набрад на пеш мо биён барои ҳамкорӣ. Шумо бо Марио кай шинос шудед? солш да ёдам нест ки даврае ки Марио репер набуд якмин текстша қати ман навистагӣ буд то есть ман навистам ё қати ман навист қати Виля гуфтани духтарак омадагӣ буд. Шон МС худашро дар реп рақами 1 гуфта метавонад? Не. Хоб, Шон МС дар реп худашро яке аз реперони машҳуртарин гуфта метавонад? Агар ман саволи бологӣ даҳҳо мегуфтам тамира савола медодӣ? Не. Хай, яке репери машҳуртарин гуфтам. Ташаккур. Дар ҷодаи худатон бо кадом реперон рақобат мекунед? Барон ё Нави Кемси? ё. Ё. Не, агар дар байни ҳар дам як чашмо интихоб кардан тесен барон вибр мекардем ё Нави Кемси? ма чиро вибршон мекунам вроде ту ҷонона ноз бугу ман яча вибр кунам ма чиқа барон нави ка вибр мекунам. Ишқи беохир ё пул? конечно ишқ. Репери писандидаи шумо? Кемео Кемео дар Тоҷикистон? дар Тоҷикистон. дар меҳмонӣ наскиҳои даридагиатонро ба ҷо кардаед? Не. Не? ба фикрам не. мо медонед чӣ раб навид кардем? Авоз мо хатогии мо нафаҳмидем. Мо медонед чӣ раб навид кардем? Просто коргарое ки дар репортал буд мо ҷудо кардем. Тарафа 221 су бурдем, тарафа репортал бировардем. Ҳамин коргара ҷудо кардем, гирифтем, исовардему. Тамом ва иштирокчӣ ҳамон иштирокчиё. Яъне мо иштирокчиёмон айваз кунем. Ва ҳамон барномаое ки кардестем ҳамонро давом битем. Баъд нуқтамо. Ҳамон интересне, допустим, мисоли гап мегирем, кира бигирем, мисол пеши маэстро бирем, ҷаман, шумо сюжет кунед, документальный фильм, ку типа доброш гап бизанед ки ҳарро нишон метиҳед. Хоб. Пеши маэстро биред, тамоми архивора дора, консертҳои пеш хеле мегузашт.
умеди СВС ки буд бобои Набод Слим Коба ки буд Коба ёки дежавю Кома пацанак ёки ты нигоҳ ки кадом сол буд чӣ хеле репо мехон Кома номи ман табаи шахси хатарноки дастнорас нараснома Кома омада Комада меғалтона татаната калата медрурада ҷунбиш во мега ки бас гирия нака истериката баска модармайт розӣ набуд мегуфт дихтат каска чумчи мисол дар бораи зан мехон пацани гудак буд сини соли ма буд ура мо ёш будем мисол мегуфт ки короче чиқари мехонам бас гирия нака истериката бас чумчи гудак гирия дора сума мегирӣ мекунӣ краска прическа гудак гирия дора сина намети бите соска бо саридхам ноилоҷ муҳтоҷи раҳми маи ту чанд сол шуда мехе дарди маи